бинандаҳои азиз, акнун таваҷҷӯҳи шуморо ба як қатор қарору фармонҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб менамоем. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Зокирзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Зокирзода Маҳмадтоир Зоир бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2020. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Шоҳмурод. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шоҳмурод Рустам бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2020. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Тағойзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Тағойзода Сумангул Саид бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2020. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судияи суди шаҳри Истарафшани вилояти Суғд озод намудани Қодирзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Қодирзода Аюбҷон Қодир бо хоҳиши худаш аз вазифаи судияи суди шаҳри Истарафшани вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2020. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини вазири рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҷабборзода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҷабборзода Гулрӯ бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини вазири рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2020 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Мирбобоев. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Мирбобоев Раҳматулло Мадаюбович бо сабаби ба нафақа баромаданаш аз вазифаи муовини якуми вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2020 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода озод намудани Усмонзода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Усмонзода Хайриддин Усмон бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2020 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ озод намудани Табарӣ. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Табарӣ Абдулло Ҳабибулло бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2020 дар бораи аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт озод намудани Идизода.
ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Эдизода Файзали Фузайлшо бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи ректори муассисаи давлатии таълимии донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ашуриён Музаффар Қурбон Муҳаммад бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2020. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулхолиқзода Лутфия Абдулхолиқ бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи сардори раёсати илму маърифати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2020. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳакимзода Шариф Саидович бо сабаби ба кори дигар гузаштанаш аз вазифаи мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои кадрҳо озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ашуриён. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Ашуриён Музаффар Қурбон Муҳаммад вазири адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҷабборзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Ҷабборзода Гулрӯ вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 21 январи соли 2020. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2020 дар бораи муовини якуми вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Саломиён. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саломиён Муҳаммад Довуд Қайюм муовини якуми вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2020 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода таъин намудани Низомӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Низомӣ Муҳриддин Зайниддин ректори муассисаи давлатии таълимии донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2020 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ таъин намудани Мирализода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Мирализода Абдусалом Мустафо ректори муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 январи соли 2020 дар бораи ректори муассисаи давлатии таълимии донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт таъин намудани Шоҳиён. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шоҳиён Маҳмуд Эргаш ректори муассисаи давлатии таълимии донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.